ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз мехоҳам шуморо бо як канали хоҳараки ғарибакмон шинос кунам. ин хоҳари мо дар ғарибиай, соҳиби 3 фарзандай, оиладор ва канали худро пеш бурда истанд. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ба ҳамин канали хоҳаракмон обуна шавен, дастгирӣ кунен. дар канали ин хоҳаракам ҳамаи чира дида метонен, ҳам пухтупаз, ҳам влогови канал, абзорҳои магазин. номи канали хоҳарҷон влогҳои оилавиай. дӯстони азиз, ҳатман дароен обуна шавен, пушаймон намешавен. аксарияти одамое ки да ман подписатсия кардагиан апау хоҳарои меҳрубон бисёршон блогер нестанд. аз шумо хоҳиш мекунам апау хоҳарои меҳрубон ҳатман хоҳараки марам дастгирӣ кунен, барое ки ҳазора қариб омадагиан. бо дастгирии шумо каналҳои мо пеш меравад. касоне ки блогерои наван ҳатман дар канали хоҳаракам подписатсия кунен ва комментария да бинависен ки мақсад ман обуна шидам. ҳатман хоҳари манам дар шумо обуна мешавад, дастгирӣ мекунад. дастгирии ҳамдигар қати каналҳомонам пеш мебарем. апау хоҳарони азиз, силкаи канали хоҳарҷона ман дар якум комментария закрепит карда мемонам. дӯстони азиз, одамоне ки мара дастгирӣ мекунен, апау хоҳарои меҳрубон, ҳатман канали хоҳарҷони марам дастгирӣ кунен. аз номи канали мо салом расонем. имрӯза влоги мо сар мешавад. ай субҳона дӯстони азиз, дар ҷа бо шавҳози ману шавҳарам субҳона мекунем, чой мехӯрем. ана ба шавҳарам кор меравам, хай ман бо ягон соати дигар хоб мекунам. хай бо мехезам айдуми кору боро мешам. дар ҷа хостам камтарак хамир барои пирашкӣ тайёр кунам. 1 стакан шир гирифтам, камтарак дрож ва намак дохтам. ҳозир дар 10 минут меиста. баъд насиб кардагӣ боша хамира мешӯрем. ана дар ҷа ҳозир ман 10 минут болошам мепӯшонам ва дар дурини хамирам бо 1 дона дига тухм медозам. аёдам биромадай ки бугун бо растительное масло медозем камтарак. ана дар ҷа ина хамира ҳамихе карда мешӯрем. хе хамира ҳамаи бонувони мо метавонанд шӯрида. ана ман хостам каме бо суҳбат кунам қати шумо апау хоҳарои меҳрубон. дар видеои гузашта беҳад одамо айман хафа шиданд. мақсад ки шавҳарта зан мети кори хато мекунӣ. апау хоҳарои меҳрубон, ин видеои гузаштаи ман барои санҷиши шавҳарам буд, ку гуфтам ами шавҳари ман розӣ мешава намешава. шавҳарам видеома яке дида мондан, ҷангм кардан. бо дар комментария бисёр духтаро навистанд ки ту барои шавҳарта зане, барои худта домоработница мегирӣ, ана хизматгор мегирӣ. яъне ман хизматгор намегирам, барое ки кори хонаи чӣ дорам ки ман мисол ба хидма бо хизматгор гирам. 1 ҳафта да 1 бор хонао дар мерум, ҳеҷ ка неста. ману шавҳарам барои ҳамин хонаи мо фақат тоза, худо ба шукр, мепазем, мехӯрем. кӯдакомам мебуданд, ман мисол хай серкорам мешидаму не ки дар ҳаётам ёрдамчӣ намегирам. и баъди и гапое ки ман гуфтам дар ҳамин видеои гузаштам беҳад пушаймон шидам. духтарои азиз, ана тоба кардам, гапома гаштам гирифтам. бисёр подписчиконе ки мара мисол ана тамошо мекарданд гуфтанд ки ман шуморо беҳад ҳурмат мекардам, ин видеотона дидам, ай шумо дилам монд. не, ин видео ҳамаш барои санҷиши мардакам буд. дӯстони азиз, ку гуфтам ами шавҳари ман розӣ мешавад зан гирида ё не. шавҳарам гуфта ман дар ҳаётам зан намегирам. ана чӣ хеле ки медонен язнаи ман зани дуюм гирифтагиай. беҳад зиқай шавҳарам мега зани худат ай чӣ камӣ буд ки бо ту гирифти зани дуюм. ана беҳад шавҳарам хафа шидагиай ай корои язнам. ман ин рӯзое ки хоҳари ман дида истай ҳамаша ман медонам. мисол қати хоҳарам ай фарзанди падармай, фарзанди падарам қати ман розӣ дил мекунад.
дидаву дониста ман дар ҳаётам ин корра намекунам. дар ҳамин видеои гузаштам беҳад комментариҳо бисёр буд. ана ҳамаашон мисол хай чӣ набудан, ризо набудан ки ман шавҳарма зан тиём. ман мефаҳмам духтаро ҳаматон ай дилсӯзира гуфта истен. бо будан комментариҳое ки мисол ана ту девонаӣ, ту хелу хел ҳар гап гуфтан. хайр ай ваёям хафа нестам, барое ки ваё хай ранги ман асабошон вайрон будай. барои ҳамин хе прямои гап мезадиян ранги ман. хайҷ гап не, ваёям фаҳмидан мумкин ай, барое ки аз як тараф гапи вай хоҳароям рост буд. ман ай ягон кас хафа нестам, наоборот ай ҳамаи шумо миннатдорам, апау хоҳарои меҳрубон. чӣ маслиҳате ки ай шумо мепурсам, дӯстони азиз, ҳаматон мадам мисол маслиҳатҳои хуб метиҳен. ҳаматона худованд нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, чӣ муроду мақсаде дорен, аллоҳи меҳрубон ба муроду мақсадотон бирасонад. дугонои азиз, апау хоҳарои меҳрубон, рӯзе ки ман ҳавай видеоя партофтам, вақте ки ман ҳар як комментариҳоро мехондам, мебуромадам, бовар кунед ҳамин қазиқ мешидам, барое ки гуфтам кошки ҳамин видеоро намекардам. беҳад зиқ шидам. ай ҳамин видеои партофтагим беҳад со комментариҳо беҳад бисёр буд. мехоҳам ба як комментарияи апаҷон ҷавоб гардонам. апаҷони ман да ман як ду рӯз шидай обуна шидиянд. хеле мебинем ки дар влогҳои ман кӯдаком нестанд, фақат худам тоқа қати шавҳарам. ана хай бо апаҷон фикр кардиям ман фарзанд надорам. хела зиқ шидиянд, мақсад ки и занак фарзанд надоштай гуфта. не апаҷони азиз, шукри аллоҳ, ман 3 фарзанди нозанин дорам. хай мо маҷбур хестем Россия омадем. апаҷон, фарзандакои ман дар дасти падару модарманд. насиб кардагӣ бошад моҳҳои апрел майда миёрем. дадамай учамай мегиранд миёранд. шукронаи аллоҳ, 2 бачаву 1 духтарча дорам. насиб кардагӣ бошад иншааллоҳ фарзандом ки омаданд бо влогҳои оилавии мо бисёртар мешавад. боз як гапи ман ногуфта монда. апау хоҳарони меҳрубон, хеле ки ман дар ӯ видеом як апаҷон ман реклама кардам, беҳад хурсанд шидам. беҳад бисёр одамо дар канали апаҷонам подписатсия карден, дастгирӣ карден. аз ҳар яки шумо ман миннатдорам. дӯстони азиз, касоне ки дар ӯ видеои ман хафа шиден, апаҷонои азиз, хоҳаракои меҳрубон, ай ҳаматон узр мепурсам, барое ки бисёр одамо дар нафорид ки ман шавҳарма гуфтам зан метиҳам. ин ҳамаш як санҷиш буд. дӯстони азиз, худованд хоҳара ки мара сабр тия, барое ки беҳад қинда. хеле ина ҳози ман хеле ки барои хоҳарам месӯзам. хоҳари ман мисол дарун ба дарун месӯза. бахт чизи ширинай. мисол хай ҳар одам наметона ира тоқат карда, лекин хай хоҳари ман аз барои аллоҳ гуфта тоқат кардаистай. барои бо диета гуфтаним, апау хоҳарои азиз, бисёриҳо диданд ки ман самбуса кардам ва гуфтанд ки диета чӣ шуд, диета рафтаистай. боз бисёр савол шид ки диета чӣ шид. бисёр одамо ҳамин савола доданд. ман хай диета кардаистам. диета ихелӣ бигем ки строги нестай. нон намехӯрам, хай як дутаи самбуса мехӯрам. барое ки ман агар рӯзи диетаи сахт кунаму шавҳарма баъд ай ҳамаи чӣ маҳрум кунам, иам бо туғрӣ намегира. барое ки кори шавҳари ман беҳад қинай, дар берунай, хунукай беруно, дар криша кор мекунанд. барои ҳамин ман ки диета кунам ихелӣ чизора напазам ва шавҳари ман айгиҷо қуввати коркунӣ мекунанд. барои мора мисол зану кӯдакоша хонаву дар мекунанд, фарзандакома миёранд. барои ҳамин шавҳара бояд ман хушрӯ нигоҳ кунам ки хушрӯ рафта кор карда биёянд. деҷа боша инам хелӣ карда пирашкиҳомона тухм мекунем ва дар духовка мемонем. ана пирашкиҳои мо ҳам тайёр шид. дӯстони азиз, пирашкии ман ҳама хел омад. бисёр накардам, барое ки шавҳарам уқа нағз намебинад пирашкии духовкагира.
насиб кардагӣ бошад дар сумкаи шавҳарам медозам. мегӯм агар нахӯрен хай ҳамҷа будагӣ бачаҳоро чиен, яктаям бошад чой мехӯранд. хай дӯстони азиз, дар инҷа бошад ман влогма ба охир мерасонам. то наворҳои оянда аллоҳ нигаҳбон.